салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон аввори имрӯз аст анами намо дуойко ё кароткан то зонуан духтар одама ки қачон паста то зону меша одамои қачон баланда ай зону боло меша. ҳозир ма як расветкаша ай пеш нишон медиҳам ё ай дуртаракай баландай навори хушрӯ карда намешавад духтаро. нархушон 250 сомонӣ метражни доранд. ручнои работа духтаракон. размиро стандарт ай 44 пуш то 50 пуша мешавад. Остинашон ангоркай духтарон. Ина духтарако ай наздики. Дидин стандарт размер. 6-7 ранг дорад. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистон дорад. Мана каса конкретни харидоре WhatsApp дар экран аст, нависен. Тарз доставкара пурра када бо WhatsApp да мефаҳмонам. Ранги сери ҳаст бо. Ба духтаракон ё барои одамои қад баланд дарозакан. Нигоҳ кунед чун уже маълума хела дароза. Ирам стандарта 44 пуш то 50 пуша мешавад духтаро. То анаму кабути хаддорайку. То ҳамра нархиш 280 сомонӣ. Нархи донаша оптан гирем, бояча арзон мекунем. Размершона гуфтам ки стандарт. Доставка ҳам ба шаҳри Россия дорем, ҳам дохили Тоҷикистон. Касе конкретни харидорай марҳамат када нависен. Ба духтарако бо ини намуд дуойко омадагиай ирам аҷебот фасон бурукша ҳама чи қати пушида метоне аделни бофтагиай и жемпра духтаро ирам тоқа пушида метоне на дуойка тоқа любой киртотон қати пушида метоне ва сина қати шалвари аделни тон қати 280 сомон ирам духтаро нархиш нигоҳ размеро стандарт ай 44 пуш то 52-54 пуша гаранти қати мешавад. ҳозираша духтаро ин бор ҳастай касе успед мекунад харидорӣ кардан мехоҳад марҳамат қадиги дарозай духтаро размерошона гуфтумтона духтарако байни намуд тройка омадагиай ирам бори аҷоибот хушрӯ размери ирам стандарт ай 44 пуш то 50 пуша ба гарантиш мешавад. То на бежвира духтаро нархиш 380 сомонӣ нархи донашай оптон гирем бо арзон мекунем. шалварай духтаро бурукуш баъд метонем ки дуойка када пушен я бор остин намира нишон метиҳем ода остини тагангиша бурамҳово остиниш каротки бида духтаро дамашнам пушида метонем ё надошта нигоҳ кунед духтаро хеле кадиам бо аҷа настар хонада метонем ки дуойка када пушен бале хулас ҳамин духтарако касе маъқул мекунад скрин куне равон куне WhatsApp да заказтона мегирем доставка мекунем.